4 چیزی هست که برادر عزیز کردنش برای مردها حرامه. یکم золото тилло кардан хо дандонаи хо ягон сепчкаи хо соатаи фарқ надорад. тилло барои мард ҳаромай бародари азиз. дуюм бародари азиз либоси абрешим пӯшидан шолкуӣ мегӯянд ку барои мардҳо ирам ҳаромай карда шуда ки барои занҳо золото тилло ва шолкуӣ мисол абрешим ҷоизаи барои мардҳо ба гуфтесам. ва сеюм кадоме ки татуировка мекунад дар одам наколка мезанад ку наколка зана наколка кун инҳоро ҳам расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтанд ки дар лаънати Аллоҳ гирифторанд. ана иам дуруст нест бародари азиз. чорум кадоме дастҳо шуда мисол чи хеле занакҳо да мумкина хилна кардан мисол хеле мекашанд ку хушрувак ино иам мумкин нест барои мардҳо. барои занҳо мумкина мӯи сар да мисол бикунен хина дар мӯи сар риш бикунен не ки дар дастҳото мисли духтаро мумкин нест бародари ман. барои ҳама эҳтиёт ку Аллоҳ ҳифзат кунад. Поделиться ка история ка. Салому алейкум ва раҳматуллоҳ.